ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад ҷузъиёти баъзе аз ҷиноятҳои ошкорнамудаи милитсияи Сугд ва фаъолияти кормандони мақомотро дар самти ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои шаҳрвандон, таъмини тартиботи ҷамъиятӣ, тарғиби тарзи ҳаёти солим ва пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ манзур медорад. имрӯз дар барнома тамошо кунед. муноқиша дар ҳолати мастӣ ба одамкушӣ анҷомид. گفتم نوشتگی باشه یا راه اونجا بر نوشتنگه بعد قرارت کتانه асали худсозу сунъӣ бо кафолати асали табиӣ фиреб истеъмолкунанда дар ноҳияи деваштиҷ ошкор шуд. харидоро ба шумо асалатона чӣ гуна маърифӣ мекунед? ҳар баъзишон мегӯянд асал чӣ хел мегӯям асал аз занбош кардадаги дар ҳисоби арзон будагиш мехерад. ҷавонон дар меҳмонии сарбозон. сарбозон дар ҳолати омодаи ҷанги ҳамавақт тайёранд ки ватани моро муҳофизат кунад. оқибати дуздӣ, сархамӣ ва беобрӯӣ. Сварш аппарата ама перфоратор дарелро дамоҷа гирифтам. Войнавон мефрмудам ки дарро як камаз истодам, аммо камазам 2 километршро гирифтам. худиқрорию пушаймонӣ онҳоро аз ҷавобгарӣ озод намуд. кӯбирои мақомоти дохилӣ ки ёрдам кардам, ҳозир омодам дар Тоҷикистон пеши фарзандоном ман оғозод худоро шукр. вазорати корҳои дохила мана дида биромда қарори авф бироада додам. мана айни ҳол мо дар озодӣ. бо гуноҳи ронандагон 4 садамаи ҳалокатовар дар як ҳафта. шаҳри ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. ба тафсилоти пурраи гузоришҳо таваҷҷӯҳ кунед. кормандони шӯъбаи минтақавии мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Сугд дар асоси барномаи давлатӣ ва татбиқи банди эзоҳи моддаҳои кодекси ҷиноятӣ нафарони дар ҷиноятҳои характери ифротӣ дошта гумонбарро аз ҷавобгарӣ озод намуданд. дарки хатогӣ ва ихтиёран ҳозир шудан ба мақомот ному насаби онҳоро аз рӯйхати таркиби ҷиноятӣ бардошт. ба ҳаёти осоишта баргардонидани нафарони дар содир намудани ҷиноятҳои характери ифротӣ дошта гумонбар самти фаъолиятест ки мақомоти корҳои дохилӣ ба он таваҷҷӯҳи махсус дода эзои моддаҳои кодекси ҷиноятиро татбиқ менамояд ки мутобиқи он шахс аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод карда мешавад. кормандони шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Сугд дар асоси барномаи давлатӣ ва меъёрҳои сабукидиҳандаи қонунҳои амалкунанда бо бурдани корҳои фаҳмондадиҳӣ шаҳрвандони касбу кори гуногунро ки аксаран надониста барои пайравӣ ба равияҳои ғайриқонунии характери ифротӣ доштаи дар қаламрави Тоҷикистон фаъолияташон мамнӯъ нисбаташон парвандаҳои ҷиноятӣ ё оперативӣ оғоз гардида буд ба ҳаёти осоишта баргардониданд. вақте ки фаҳмидем ки ҷаноби олӣ қарорашон биромад авф, мо ихтиёран гашта мана омдем пеши падар модар ва қоғозҳое ки мисалан мақомотҳое ки вазорати корҳои дохила мана дида биромда қарори авф бироада додам. мана айни ҳол мо дар озодӣ ҳамроҳи падар модар мана зиндагӣ гашта барои ободии ватан мана хизматӣ гаштем. бартариати баргардонидани ҳамватанон агар аз як тараф мушкилоти рӯҳию равонии нороҳаткунандаи шаҳрвандонро бартараф намояд, бар замми ин намегузорад ки шаҳрвандони Тоҷикистон мавқеи худро байни гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ ёбанд. аз ҷониби дигар ба сарҷамъии миллат мусоидат менамояд. доим хавотир будам ки хеле мақомот дастгир мекунанд. ҳозир мана худо ба шукр хотири ҷамъ омодам. касоне ки дар мухолифат ҳастанд зуд баргардану ҳамин фурсат афқидиги ҷаноби олӣ аз даст натиҳанд. чунин самти фаъолиятро мақомоти корҳои дохилӣ дар дохил ва хориҷи кишвар роҳандозӣ менамояд. дилшоҷон ашрафов, исмоил султонов, давронҷон бобоқулов, сокинони ноҳияи бобоҷон ғафуров, исматҷон икромов, истиқоматкунандаи шаҳри хуҷанд ва убайдулло сафаров, сокини ҷамоати деҳоти ворухи шаҳри Исфара аз зумраи он нафароне мебошанд ки аз меъёрҳои сабукидиҳандаи қонун бархурдор шуданд. кӯрое ки карда будам яке ба он гурӯҳе ки ғайриқонунӣ буд дохил шудам. хеле пушаймонам. хай раҳмат ба ҳамин ҷаноби оливу ҳамин кӯбирои мақомоти дохилӣ ки ёрдам кардам. ҳозир омодам дар Тоҷикистон пеши фарзандоном ман оғозод худоро шукр ва дар оянда ҳаракат мекунам ки барои ҳамин ватан, барои ҳамин миллат яъне хизмат кунам, барои
ободи ҳамин миллату ватан сами худо гузоранд. ҳозиршавии ихтиёрии нафарон ба тафтишот натиҷаи корҳои фаҳмондадиҳии шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Сугд аст ки барои ба ҳаёти осоишта баргаштани ҳамватанон мусоидат намуд. худиқрорӣ, пушаймонӣ аз кирдор ва ҳамкорӣ бо мақомот боис гашт ки ҳар кадом аз баргаштагон ҷои худро боз дар ҷомеаи ободи диёр ёфта назди падару модар, оила ва фарзандон бошанд. моддаи 307 ки моро парвандаи ҷиноятӣ эҷро карда буданд, омадан моро афв карданд. озодинда мо ҳастем. бо оянда дар ҷумҳурии Тоҷикистон меҳнат карда хурсандӣ, ободӣ, тинҷӣ, ҳамин чиз ҳаракати ҳамин чиз мекунем. ҳар нафари дар ҷиноятҳои характери экстремистӣ, террористӣ гумонбари дар кофтукоф қарор дошта имкон дорад аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод шавад, дар сурате ки бо хоҳиши худ ба мақомоти таҳқиқу тафтишот ҳозир гардида бо изҳори пушаймонӣ аз фаъолияти ғайриқонунӣ даст кашад, агар дар ҳаракатҳои ин шахс дигар таркиби ҷиноят мавҷуд набошад. хабарҳои криминалиро аз ошкорсозии ду ҳолати нашаҷалобӣ оғоз менамоем. Кормандони шӯъбаи мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддири раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Сугд дар натиҷаи амалиёти бобарори оперативӣ 23 килою 42 грамм воситаи нашадори намуди бангдонаро аз муомилот боз доштанд. дар ин ҷиноят Оятулло Азиззода, сокини шаҳри Конибодом, гумонбар аст ки дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд кӯшиши нашаҷалобӣ карда ба дасти милитсия афтод. ҳамчунин милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар натиҷаи коркардҳои оперативӣ аз сокини 49-солаи шаҳри Ваҳдат 5 килою 337 грамм воситаи нашадор мусодира намуд ки 1 килою 940 граммашро мухаддароти намуди афён ва боқимонда 3 килою 397 грамми он ҳашиш мебошад. ҷиноятҳои ошкор гардида қадами устувору муқовиматкунандаи милитсияи Сугд бари пешгирӣ аз нашаҷалобӣ ва ҳифзи саломатии аҳолӣ мебошад. дар шаҳри Гулистон милитсия ҷасади марди 57-соларо бо аломатҳои марги маҷбурӣ дар дохили посбонхонаи оромгоҳи марказии шаҳри мазкур воқеъ дар кӯчаи Рӯдакӣ дарёфт ва бо изи гарм шахсияти содиркунандаи ҷинояти мағзан вазнинро муайян намуд. Одамкушӣ дар пайи муноқиша ва дар ҳолати мастӣ содир шуда гумонбаршаванда пешсуҷда мебошад. милитсияи шаҳри Гулистон аз ба қайдгирӣ ва ошкорсозии ҷинояти мағзан вазнин одамкушӣ хабар медиҳад. баъди пайдо намудани ҷасади Абдусамад Тураққулови 57-сола посбони қабристони марказии шаҳри Гулистон дар дохили ҳуҷраи посбонхона бо аломати марги маҷбурӣ ошкорсозии гиреҳи ҷинояти ноаён дер давом накард. ҳарчанд гумонбаршуда Муҳиддинов Рустам Бафоевич соли таваллудаш 1960 зода ва истиқоматкунандаи ҷамоати шаҳраки Навгарзани шаҳри Гулистон ба пуррагӣ изи ҷиноятро нест кардани шудааст, аммо осори дар бадани ҷасад боқимонда, яъне изи захми корт дар қисмати гардан ва қафаси сина аз кирдори ба ҷомеа хавфнок гувоҳӣ медод, ки дар рафти ҳаракатҳои тафтишотию оперативӣ тасдиқ ёфт. тавре аз рӯи нишондодҳои Рустам Муҳиддинов бармеояд ҷиноят дар ҳолати мастӣ содир шуда аз таъсири машрубот пеш аз ҳодиса миёни ҳарду муноқишаи лафзӣ сурат гирифтааст. ساعتهای الان گذشته بود قریب 10 بود اومد چقم است من اول عرقم مانده که بود اونجا پرسید من نگفتم چی پرسید؟ عرق جان گفتم نوشتگی باشه را اونجا بر نوشتم گیر بعد اقارت کرد منه برای چی اقارت کرد شما را؟ توش من نگفتم عرق ندادم гумонбаршуда аз олоти корд истифода бурда посбони оромгоҳро ки ба ҳам шинос ва дӯстӣ доштанд 3 маротиба ба гардан ва қафаси синааш мезанад ки ба ҳалокат мерасад. дар идома либоси ҷабрдида ва дигар ашёҳои хунолудро аз ҷои ҳодиса берун оварда мепартояд. вобаста ба шахсияти гумонбаршуда Рустам Муҳиддинов гуфтан ҷоиз аст ки гузаштаи доғдоркунандаи ҷиноятӣ дошта солҳои гуногун барои содир намудани ҷиноятҳои ғоратгарӣ ва қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ суд шудааст ки бо предмети ба сифати силоҳ истифодашаванда яъне корт содир шудаанд. тафтишоти ҳодисаи одамкуширо бо оғоз намудани парвандаи ҷиноятӣ тибқи талаботи моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ мақомоти прокуратураи шаҳри Гулистон пеш мебарад ва нисбати гумонбаршуда Рустам Муҳиддинов чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст.
фиреб истеъмолкунанда амали ғайриқонунии Шаҳриёр Қосимов сокини ноҳияи Деваштич аст ки асали худсозу сунъӣ истеҳсол намуда бо кафолати асали табиӣ ба фурӯш мебаровард. ҳолон ки маҳсулоти истеҳсолкардаро ташхис омили пайдо шудани аллергия медонад. бо гирифтани ахбороти оперативии милитсияи ноҳияи Деваштич ба ҳаракатҳои ҷиноятӣ нуқта гузошт. санҷиши маълумоти оперативӣ ворид шуда ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Деваштич тасдиқ кард ки сокини ҳамин ноҳия Қосимов Шаҳриёр Акрамович соли таваллудаш 1999 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Росровуд дидаву дониста ҷинояти фиреби истеъмолкунандаро содир намудааст. гумонбаршуда наздик 1 сол инҷониб ба истеҳсоли асали сунъӣ машғул шуда бо истифода аз шакар, кислотаи лимӯ, об ва иловагиҳои маззадиҳанда маҳсулоти ба асал монандро таҳия ва дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои Деваштич, Зафаробод, Хуҷанд, Бобоҷон Ғафуров, Мастчоҳ ва Конибодому Исфара ҳамчун асали табиӣ дар шароити кӯҳистон истеҳсол шуда ба фурӯш мебаровард. бо ҳамин мақсад ҳуҷраеро дар шаҳраки Меҳроботи ноҳияи Ҷаббор Расулов ба иҷора гирифта дар шароити ғайрисанитарӣ моеъи зоҳиран ба асал монандро омода месохт. чанд миқдор маблағи пули арзиш дорад асали шумо? асали мо арзиш 1 килош 11 сомон, тақрибан 2 кило 800 да 26 сомон, 25 сомон тайёр мешавад. Да 50 сом, 45 сом, 60 сом ҳар хел мефурӯшем. харидоро ба шумо асалатона чӣ гуна маърифӣ мекунед? ҳар хел баъзешон мегӯянд асал чӣ хел. мегӯям асал аз занбӯш кардадаги дар ҳисоби арзон будагиш мехерам. ташхис муайян кардааст ки маҳсулоти истеҳсолнамудаи Шаҳриёр Қосимов дар таркибаш кислотаи лимӯ ва миқдори зиёди крахмал дорад ки барои истеъмол ба саломатии инсон зараровар мебошад ва метавонад аллергия яъне аксуламали музмини системаи масъунияти организми одам ба маводу маҳсулотҳоеро ба вуҷуд орад ки маъмулан безарар ҳастанд. дар таркиби асали табиӣ ферменти диастаза ҳаст. Ферменти диастаза чӣ хел пайдо мешавад? Ферменти диастаза ҳамон вақте ки занбӯр ба ҳар муди гулҳо мешинад, ҳам асмон гарди мегӯяд, нектари гул мегирад, баъд вақте ки фурӯ мебарад аз оби даҳони худаш диастаза пайдо мекунад, ҷудо мешавад ва омода ва хонавошба хай захира мекунад. асали сунъӣ бошад, ин омехтаи шакар бо оби нӯшокӣ меҷӯшонанд, қиём мешавад. вақте ки қиём шуд ба он кислотаи лимӯ ҳамроҳ мекунанд. ин мешавад асали сунъӣ. асали сунъӣ ба ҳаёти инсон, асосан ба ҳаёти кӯдакон, наврасон хаваи зиёд, зарари зиёд дорад. ҳар хел намудҳои касалӣ, асосан касалии аллергия ба дучор мекунад. аз таҷрибаи ҳаётӣ медонем ки асали табиӣ давобахши бисёр бемориҳост ва табибон низ бо назардошти ҳамин омили мусбӣ хӯрдани асалро тавсия медиҳанд. аммо тавре аён гашт рафтори манфиатҷӯёнаи Шаҳриёр Қосимов моро ҳушдор медиҳад ки дар харидорӣ ва истеъмоли асал эҳтиёткор бошем. ба иттилои тафтишоти пешакӣ гумонбаршуда барои таҳияи 1 килограмм асали сунъӣ наздик 10 сомонӣ хароҷот мекард ва онро аз 20 то 30 сомонӣ мефурӯхт ва маҳз фарқияти нархи асали худсоз нисбат ба намуди табиии он харидоронро ҷалб сохтаву фиреб хӯрданд. ошкор шудани ҷинояти мазкур аз тарафи милитсия дар ҳифзи саломатии аҳолӣ бетаъсир нахоҳад буд. айни ҳол нисбати Шаҳриёр Қосимов тибқи талаботи моддаи 294 кодекси ҷиноятӣ фиреби истеъмолкунанда парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. ҳамзамон зимни банду басти парвандаи ҷиноятӣ зам гардидани моддаи 209 ҳамин кодекс эҳтимол дорад. идомаи барнома. шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ашт аз ба қайдгирии ҷинояти қаллобӣ хабар медиҳад ки гумонбари он зани 63 сола сокини ҷамоати деҳоти ифтихори ноҳия мебошад. гумонбаршуда давоми соли 2020 дар 6 ҳолат бо роҳи фиреб ва боварии сокинони маҳаллӣ даромада аз онҳо тариқи насия меваи хушк ба даст оварда маблағашро дар муҳлати муқаррар гардида барнагардонида ба манфиати шахсӣ истифода бурдааст. зарар расондашуда дар умум зиёда аз 63 000 сомониро ташкил медиҳад. айни ҳол аз рӯи 6 ҳолати қаллобӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. дуздии асбобу таҷҳизоти барқии корхона ва аккумулятор аз воситаи нақлиёти боркаш бо ҳамин ҷурм нисбати сокини шаҳраки Консои шаҳри Гулистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карданд. ин ҳолати ҷиноятӣ баъди ворид гардидани муроҷиати ҷабридаҳо ба милитсия ва корбарии мақомот ошкор гардида зарар барқарор шудааст. акнун гумонбаршударо зарур аст барои ҷинояти содир намуда назди қонун ҷавоб гӯяд.
کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی در شهر گلستان بعد ورود گردن عریضه اوید دزدی تجهیزات‌های برقی ساختمانی از کارخانه اپریلوفکا واقع در شهرک کنسای شهر گلستان شخصیت گمانبر جنایت را معین نمودند که قبلا به حیث چلانگر در تشکیلات مذکور کار میکرد. شهروند سنگینی محمد زیا مصطفی سال تولدش 1995 استقامت کننده شهرک کنسای در تصرف اسباب‌های برقی ساختمانی با مبلغ 4955 سومانی گمانبر است. دزدی ماه ایولی سال 2020 صادر شده است. گمانبر شونده طریق پنهانی به سیخ مکانیکی کارخانه مذکور وارد گردیده به تصرفکاری دست میزند و بعد ترک کردن جای حادثه بیرون از صحن کارخانه از واسطه نقلاتی در قد راه ایستاده که آن نیز به کارخانه اپریلوفکا تعلق دارد اکومولاتورش را تصرف میکند. با سیخ برقی مکانیکی رفته همون جمع چیزای ماشیا سوارش نپرده اما پرفرات دلیل رو دامون چی گرفتم و پایین‌ها میفرمودم که در رو یک کمد استفاده اما کمد هم 2 تا کمدش رو گرفتم. از حادثه دزدی نزدیک 7 ماه گذشته باشد هم آشکار شدن آن واقعیت داشتن عباره جنایتکار به جزا نمیماند را تصدیق نمود. در نتیجه حرکت‌های اپراتیوی و تفتیشاتی میلیتسیا اشیای تصرف شده را رویانید و هرچند ضرر برقرار شده باشد هم گمانبر شده محمد زیا مصطفی زاده را ضرور است برای جنایت صادر نموده نزد قانون جواب گوید. نسبت گمانبر شده طبق طلبات ماده 244 کودکس جنایتی پرونده جنایتی آغاز کرده شده چاره پیشگیری در نمود حبس تطبیق شده است. موضوع دیگر در عرفه روز ارتش ملی با مقصد به جوانان معرفی شرایط در قسم‌های حربی و شناسایی آنها به حیات سربازی گروه جوانان فعال از شهر و ناحیه‌های ولایت سوغد به قسم نظامی 3501 ریاست قشون‌های داخلی وزارت کارهای داخلی واقع در شهر خوجند تشریف آوردند. چاره‌بینی حربی وطندوستی با تشبث رهبریت مقامات میلیتسیا تحت شعار یک روز در قسم نظامی تشکیل کرده شد. با مقصد آگاهی یافتن از شرایط خدمت در صف قوه‌های مسلح جمهوری، رجه‌های خاص حربی نظامی و شناسایی با حیات سربازی گروهی زیاده از 200 نفره جوانان فعال شهر و ناحیه‌های ولایت سوغد و قسم نظامی 3501 ریاست قشون‌های داخلی وزارت کارهای داخلی واقع در شهر خوجند تشریف آوردند. اقدام مذکور طبق نقشه یکجایی ریاست آگاهانی و پیشگیری قوه رانکنی نابالغان و جوانان وزارت کارهای داخلی و ریاست وزارت کارهای داخلی در ولایت سوغد تحت شعار یک روز در قسم نظامی تشکیل کرده شد. اکثر جوانان در چاره‌بینی اشتراک داشته سن و سالشان به سربازی موافق بوده دعوت تشکیل کنندگان را خوش پذیرفتند چونکه آینده خود را در صف ارتش دیدن می‌خواستند. پیش از آغاز سیر نظامی در حدود قسم حربی سربازان با جوانان حالت آماده باشی و مشق‌های تاکتیکی از جمله محاربه تن به تن، استفاده وسایل مخصوص و سلاح برای پیشگیری از بی‌ترتیبی‌های عمومی، صف‌آرایی و گذشت مرتب نظامی نشان دادند. در ادامه افسران و سربازان شرایط‌های موجوده قسم حربی را به جوانان معرفی نمودند که آنها شخصاً به حیات سربازی شناس شدند. در همین قسم نظامی تمام شرایط ها برای خدمت وطن مادر مهیا گردیده است و ما تصمیم گرفتیم که جوانان بعد ختم دانشگاه به صف ارتش ملی جمهوری تاجیکستان داخل شده خدمت وطن مادر نماییم. در قسم نظامی جهت تامین دستور اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در سمت صاحب کسب نمودن سربازان زمینه کسب آموزی فراهم کرده شده در همکاری با ریاست آگنتی مهنت و شغل اهالی در ولایت سوغد از روی اختصاصهای آشپز، استای سرتراش، استای برق و متخصصی تکنیک سانیتری متخصصان تیار کرده می شوند. در سال جاری در دایره همین برنامه کورس‌های زبان آموزی نیز تشکیل کرده شده. سربازان در یک هفته 2 مراتبه با آموزش زبان‌های انگلیسی، روسی و خطایی سفربر کرده می شوند. بعد سیر و تماشا و معلومات گرفتن از حیات سربازی بین جوانان و سربازان مسابقه‌های ورزشی فردی و گروهی همچنین سنجشی مهارت به قسم‌ها جدا و پیوست نمودن سلاح جنگی تشکیل کرده شد. طوری در جریان چاره‌بینی جوانان مشاهده کردند امروزها در قسم نظامی 3501 ریاست قشون‌های داخلی وزارت کارهای داخلی شرایط خدمت بهتر گردیده سربازان طبق طلبات‌های آیین‌ناموی در فضای مناسب و موافق قرض شهروندی خود را نزد وطن اجرا می‌نمایند و خوشبختانه چنین فضای سالم خدمت و از جهت مادی و معنوی تامین در همه قسم‌های نظامی کشور دیده می‌شود.
ما از شرایط قسمی نظامی آگاه گشتیم که شرایط خیلی خوب می باشد. سربازان در حالت آماده جنگ همه وقت تیارند که وطن ما را محافظت کنند. ما جوانان به تشکیل کنندگان چاره‌بینی خیلی منتظر خود را بیان میکنیم و بگذار که همین چاره‌بینی زیادتر شود و ما جوانان از شرایط قسم‌های نظامی باخبر گردیم. дар қисмати хотимавии чорабинии намояндагони мақомоти корҳои дохилӣ аз иштироки фаъолонаи ҷавонон дар ҳаёти сиёсиву иҷтимоии тоҷикистони соҳибистиқлол таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои пайвастаи роҳбарияти олии кишвар нисбати ин қишри ҷомеа ҳарф зада ҷавононро ба ватандӯстиву хештаншиносӣ ва саҳм гузоштан дар ободонии ватан давар намуданд. гуфта шуд ки хизмат ба халқу ватан ҳифзи марзу буми кишвар барои ҳар як ҷавони қобили хизмат қарзи фарзандию шаҳрвандӣ маҳсуб ёфта, мактаби ҳаётии сарбозиро гузаштан дар баробари шахсияти ҷавонро ташаккул додан нишонаи эҳтиром ба ватан ва муқаддасоти миллӣ мебошад. дар хотима иштирокчиёни фаъоли чорабинӣ бо тӯҳфаҳо қадршиносӣ шуда барои болидахотирии ҷавонон барномаи фарҳангӣ намоиш дода шуд. давоми наздик 2 моҳи соли ҷорӣ дар роҳҳои нақлиётгарди вилояти Сугд 30 адад садамаи нақлиётӣ ба қайд гирифта шуда 18 нафар ҳалок ва 30 нафар иштирокчиёни ҳаракати роҳ ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштанд. табри бозрасии давлатии автомобилӣ иттилоъ медиҳад, дар натиҷаи сарфи назар намудани талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ аз тарафи бархе аз ронандагон таи рӯзҳои охир 4 садамаи нақлиётӣ ба вуқӯъ пайваст аст ки 4 нафар ҳалок ва 2 тани дигар ҷароҳати ҷисмонӣ мебардоранд. оиди ин ва дигар самтҳои фаъолияти бозрасии давлатии автомобилӣ дар бахши навбатӣ маълумот гиред. то замоне ки риоя кардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ барои ронанда, пиёдагар ва мусофир одат нагардад, ҷомеа боз шоҳиди ҳодисаҳои роҳнақлиётӣ мешавад. оиди 4 садамаи нақлиётӣ маълумот хоҳем дод ки бо ҳамин ҷурм содир шуданд. санаи 9 феврал дар дили шаб тахминан соати 24:30 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra Эргашева Гулмира Ғаниевна соли таваллудаш 1984 истиқоматкунандаи ноҳияи Спитамен ҳангоми ҳаракат дар километри 294 шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд-Чаноқ ҳудуди ҷамоати деҳоти Ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз сабаби баланд намудани суръати ҳаракат аз меъёри муайян кардашуда аз ӯҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба қафои бордони воситаи нақлиёти тамғаи Зил ки дар канори рости роҳ беҳаракат қарор дошт бархӯрдааст. дар натиҷа ронандаи сабукрав ва 2 мусофири он ки истиқоматкунандагони шаҳраки навкати ноҳияи Спитамен мебошанд ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта дар беморхона бистарӣ мешаванд ки оқибат ронанда аз ҷароҳатҳои вазнини бардоштааш ба ҳалокат мерасад. худи ҳамон рӯз тахминан соати 9:30 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra аломати қайди давлатиаш 5753 RE02 Самандаров Ҷобир Собирҷонович истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Косатароши шаҳри Панҷакент ҳангоми ҳаракат дар километри 91 роҳи айни Панҷакент дар ҳудуди шаҳри Панҷакент зимни гардиш ба тарафи чап ва ба нуқтаи сӯзишворӣ даромадан бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста ба дучархаи скутер таҳти идораи марди 63-сола истиқоматкунандаи шаҳри Панҷакент ки бо роҳи асосӣ ҳаракат мекард бархӯрдааст. скутерон ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта баъди дастрас намудан ба беморхона ба ҳалокат расидааст. санаи 13 феврал тахминан соати 18:30 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Хондай аломати қайди давлатиаш 7702 NN02 Сангинов Ҳусейнҷон Абдулҳакимович соли таваллудаш 1994 истиқоматкунандаи ҷамоати Ҳайдар Усмони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳангоми ҳаракат дар роҳи нақлиётгарди Хуҷанд Ғафуров назди гардиши қасри Арбоб аз сабаби баланд намудани суръати ҳаракат аз меъёри муайян кардашуда аз ӯҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада пиёдагард зани 62-сола истиқоматкунандаи ҷамоати Унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ки аз тарафи рост ба чапи роҳ мегузашт пахш намудааст. пиёдагард аз ҷароҳатҳои вазнини бардоштааш дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. ё худ санаи 17 феврал тахминан соатҳои 1:00 дар километри 47-уми роҳи нақлиётгарди Хуҷанд Конибодом ҳудуди ҷамоати хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров байни воситаи нақлиёти тамғаи BMW рақами қайди давлатиаш TG 3244 RK02 таҳти идораи шаҳрванд Рафиев Абдуразоқ Халоқович сокини ҷамоати Кулканди шаҳри Исфара ки аз самти ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба самти шаҳри Конибодом ҳаракат карда мерафт ва воситаи нақлиёти тамғаи КамАЗ рақами қайди давлатиаш TG 8111 KK02
таҳти идораи шаҳрванд Абдуҷалилов Бахтиёр Худоёрович, сокини ноҳияи Спитамен, ки аз самти Конибодон ба самти ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳаракат дошт, бархурд ба миён омадааст. дар натиҷа ронандаи сабукрав аз ҷароҳатҳои бардоштааш дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расид. бозрасии давлатии автомобилӣ, қоидаи тезии ронандагон ва сарфи назар намудани талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳро омили асосии рух додани ҳар чор садама медонад. бо мақсади ошкор ва пешгирӣ намудани ҳолатҳои дағалона вайрон намудани талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ, фаъолияти ғайриқонунии ронандагони воситаҳои нақлиёти мусофиркаш аз санаи 15 то 25 феврали соли 2021 амалиёт бо номи рамзии нелегал ташкил ва гузаронида шуда истодааст. ҳамарӯза бо ҷалби ҳайати шахсии ротаи хадамоти роҳбонӣ, гурӯҳи шӯъбачаҳои шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсат ва шӯъбачаҳои бозрасии давлатии автомобилии шӯъбаҳои вазорат дар шаҳри Хуҷанд ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар якҷоягӣ бо кормандони хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт гурӯҳҳои корӣ таъсис дода, баҳри пешгирӣ ва ошкор намудани фаъолияти ғайриқонунӣ ва дигар қоидавайронкуниҳои воситаҳои нақлиёти мусофиркаш чорабиниҳои мақсаднок ташкил ва гузаронида шуда истодааст. зимни амалӣ намудани чорабиниҳои мақсаднок ва бурдани назорати доимӣ аз болои иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ, таи 8 рӯзи баргузории чорабинии мазкур 4734 ҳолати қоидавайронкуниҳои ҳаракат дар роҳ ошкор ва ҳуҷҷатгузорӣ карда шуданд, ки аз онҳо 97 ҳолати ғайриқонунӣ машғул шудан ба фаъолияти мусофиркашонӣ, 5 ҳолати беиҷозатнома фаъолият намудан, 2 ҳолати идораи воситаҳои нақлиёт дар ҳолати мастӣ, 7 ҳолати идораи воситаҳои нақлиёт бе шаҳодатномаи ронандагӣ, 9 ҳолати идораи воситаҳои нақлиёт бо шишаҳои сиёҳу хира карда шуда бе иҷозатномаи бозрасии давлатии автомобилӣ ошкор ва ҳуҷҷатгузорӣ карда шуданд. роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Сугд бо мақсади ҷалби ҳайати шахсӣ ба варзиш ба муносибати рӯзи артиши миллӣ байни шӯъбаи хадамот ва ҷузъу томҳои мақомоти корҳои дохилӣ дар вилояти Сугд мусобиқаи даставии футбол ташкил намуданд. дар мусобиқаи мазкур 19 даста байни ҳам сабқат намуда ғолибон муайян шуданд. кадом дастаҳо маҳорати хуби футболбозӣ нишон доданд? нашри мухтасар аз ҷараёни мусобиқаро тамошо кунед. тавре қаблан иттилоъ додем, дар партави чорабиниҳо бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба муносибати рӯзи артиши миллӣ ва наврӯзи байналмилалӣ шурӯъ аз 11 феврал дар қасри варзишии шаҳри Хуҷанд барои дарёфти ҷоми сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Сугд мусобиқаи даставии футболи хурд байни 19 дастаи шӯъба ва ҷузъу томҳои вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Сугд баргузор гардид. мусобиқа бо доварии мураббиёни Федератсияи футболи хурди вилояти Сугд тибқи реҷаи системаи даврӣ ҷараён гирифт ва 4 дастаи беҳтарину муваффақи мусобиқа дастаҳои раёсати вазорати корҳои дохилӣ, дастаи таъйиноти махсуси милитсия, қисми низомии 3501 ва шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд ба давраи ниманиҳоӣ роҳ ёфтанд. дар натиҷа дастаи раёсат дастаи таъйиноти махсуси милитсияро бо ҳисоби 3-0 ва дастаи шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд дастаи қисми низомии 3501 раёсати қушунҳои дохилиро бо ҳисоби 5-4 мағлуб карда иштирокчии давраи ниҳоӣ гаштанд. бозии финалии мусобиқа байни дастаҳои раёсат ва дастаи шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд нимаи дуюми рӯзи 25 феврал баргузор гашт. дар дақиқаҳои аввали бозии футболбозони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд бо нишон додани бозии мураттабу зебо нисбат ба ҳарифон бартария нишон дода аввалин шуда ҳисобро кушоданд. дастаи раёсат ҳарчанд бо сар додани 2 гол ба задани голи ҷавобӣ муваффақ шуд, аммо дар идома ихтиёри майдондориро аз даст дод ва ба ҳисоби 6-1 шикаст хӯрд. ҳамин тавр дастаи шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд мақоми аввал, дастаи раёсат ҷои дуюм ва дастаҳои қисми низомии 3501 ва дастаи таъйиноти махсуси милитсия зинаи сеюми ифтихориро ба номи худ сабт карда ғолибони мусобиқа эътироф шуданд. дар вазъияти тантанавӣ аз тарафи роҳбарияти раёсат ба ғолибон медалу сипоснома ва ҷоми мусобиқа супорида шуд. ҳамчунин маҳорати варзишии аъзоёни дастаҳо дар алоҳидагӣ қадршиносӣ шуда ба дарвозабон, ҳимоятгар, нимҳимоятгар, ҳамлагар ва футболбози беҳтарин тӯҳфа ва сипосномаи сардори раёсат тақдим гардид. инҷо расидаем ба интиҳои барнома. агар ояндаи худро ободу пурсаодат дидан хоҳед, аз кирдори ҷиноятӣ ва одатҳои бад худдорӣ намуда роҳи рости зиндагиро интихоб дар муносибатҳои ҷамъиятӣ қонунро эҳтиром кунед.
зеро риояи қонун кафили ободию озодии мост. То дидори навбати хайр.